свет жгрёнет, заряд мемонад телефонта 21 ампер. салому алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. номи ман зоир аст ва ман канал ташкил кардам барои ҳавасманд кардани шумо ба касби экскаваторшикӣ. имрӯз кантар темамон дигаан. имрӯз дар бораи самолёт гап мезанем. ин ҳами шаҳри гуфтинскдаем. ин ҳами самолёт ҷои дамгирӣ, ҳамҷа одамо меоянд, туристо меоянд. ин шаҳри гуфтински 35 солагӣ имсол қайд кард. 35 солагира чиш маъқулай ҷама ҳами тозагӣ, порядок, чистота, ҳамин чизои хуб неки ҳақиқатан дар доштан. имрӯз ҳоз мо дар парк қарор дорем. 35 сола тари самолёт ҳар кас дар парк монда наметавонад, барое ки ин шаҳр бояд. ман шумо дар ҳоли як чиша бо нишон метавам. остановка ҳами хеле кондитсионер дорам, печка дорам, дараш маҳкам мешавад, ҳамин чизоро нишон метавам. ана видеоро лайк монем, подписация кунем, дастгирӣ кунем. касе ки экскаватор шиданя манама номеро телефон ман 8921 908 0748 занг занед, ман шуморо дастгирӣ мекунам. шумо соҳиби права мешен ва бо дастгиритон мекунем, ҷои корам ёфта метавон. инам хеле ана пули правара рӯзи як занг мерем, мактабда меспорем. боқӣ дар паноҳи Алло лайка фаромӯш накунед. пагнале. ана самолёт ман хушку шуморо нишон медиҳам. миг 21 20 хеле хай самолёти канта кна пешиная неки аҷоибу самолёта. ҳамин чиз мана маъқул ши, хай ман гуфтам ҳамин чизе ки мана маъқул ши, ман шуморо нишон метавам бародаро. ина чия рулевойш меган хе то мехӯрен. ҳа нигаҳ ки то мехӯрен. нигаҳ ҳоп ана хе ҳоп пас мешавад. диди ина хеле ина двигателша, моторша, ина да фарсажа включи ка бозӣ мекунад. ина хеле бозӣ мекунад. ина нигаҳ кунед. хайна хеле бародар. ина самолёт самолёт аҷоиб самолёт. нигаҳ кун фасонад. гап нест самолёт да. ина лампа пампа ҳама 100% тозагӣ риоя кунед. тозагира меган ку. ина нигаҳ ки танкара би танка 72 хеле ина глушити уна бакша дидесме чи хеле даври пешина танкои пешина бакш бочкои 100 литра 200 литра ина глушитра. ина глушитра хай ми звёздочка ранги экскаватора ҳамиам. ина нигаҳ ки танкара чиз аҷоиб. хай ҳамин чиза монда барои мардум биёд тамошо куна бина чӣ куна. танка ҷона. хуб ина гулаку қати омада тамошо доранд одамо. ина катюшаш меган. катюша мезанад. чанда снаряд дора? 1 2 6 7 8 9 10 11 44 та реактивни снаряд дошта. инам хе ана нигаҳ кунед. унауш бетера хай ҳозир уҷа наздиктар будем. вечный огонай. никто не забыто, ничто не забыто. мақсад мо ёд дорем шуморо гуфта 20 миллион аҳоли ҳами ҳукумати Советский Союз ки мо дохили ҳамё будем, якҷоя будем. қати ҳамё 70 сари сол ҳами дар ҷанги бузурги ватанӣ 30 000 тоҷик рафтагиа иштирок карда ҳамватанои мо дар ҷанги бузурги ватанӣ. ин таърихи ё мо дар дахл дорад. бародаро нигоҳ кунед. ҳамин шаҳр чиш мада маъқулае ки ин хеле чия 35 сол шид. имсол 35 солагиша қайд гирифт. ина чиода як парки ҷои дамгиришон ҷои аму чира мондиан. ҳамин чиза ман шумо нишон метавонам. нигоҳ кунед. фонар дора. аҷоиб чиза. ина пушкора бинен. ин номрои шаҳрҳо мондагия бародарҷоно. ина Севастопол. ина нигаҳ кунед. хай ин мардако ҳамин чира памяти Советский Союза дар назар доранд. ҳамин пушкаам хеле чизи вазмина. ҳамин аспо қадим мекашиданд, техникаҳо қадим мекашиданд ки бо роҳ набод. ина хеле бародаро нигаҳ кунед. бо хеле чӣ дорам. соат монда. соат ним такам 4.
Desi. Yani bakın. Pancım seti daha zor çorda. Valla fabrikalar. Yine ha. Yine de işaret Gubkinskaya Siyupansı olacağım. Hem sol kayıtlar. Joy mi kafe çoy poşonayla. Hem pagnalı video devam ediyor. Ana durum park şuna bir çıkar joy botay. Ana nigak. Yine mesela parkay. Скамейку мумдагия. Мешин чар. Некиҷа хунуки аст ки ба дараҷаи олишай. Барф зада буд, барфу овшидестан. Як огоҳӣ буда мода ки барф мезанад. Нигар ки ягон мусор нест, ғаждӣ нест. Инҷа бо як плошади дигар. Нигар ки чӣ хел фасонай. Nem vardaku hamedam odamое ки 35 сол пеш ҳамҷа омадан ҳамин чиран шаҳра обод кардагаан. Омадан нефт ёфтагаан. Ина памят мондагаан. Ё баром нефтяникон. Фасон. Ана дигар кунем бародарҷоно. Ana astanovka, nigah ki astanovka çıkar. Acayip da astanovka. İnece yomboş mekini, inece meşini. Ana bu dar dora nigah ki astanovka acayip da. Dara huy mekini, ayke medroidini mahramat bişi. İne nigah ki bu çiz acayip bir nigah ki çi dorayı. Zaryat ya bunlara. Свет разгорённый, заряд на мемони телефонта 21 ампер. Бо чӣ дар корта ина бародарҷон, ина печкаи болошай, ана кондитсионер бо фикр накунед ягон магазин телефон фурӯшакай, сим-карта фурӯшак не, хеле нестай. Баро иҷа хунукай 40-50 градус зимистона хунукӣ мекунад. Баро мехом ина хеле реклама мемонад. Ана тамошо ко бача. Тазовский район. Марама ина шаби ина бо ятайга заряда иҷада. Инҷа мешин телефонта заряд мемонӣ. Ана дидисе. Хоп. Ахе чанд хок надура гуфта. Ина меха ҷам чиза гуфта машмо нишон буд. Ина гарми мезанад. Шаҳри боя. Аҷоиб буда. Дарехи мепӯшӣ. Тамом. Хайна видеои мо ба охир расид. Ҳамин шаҳр тоза мусор нест, бутилка намепартоянд. Аҷоиб буд. Неки ҳамин хунука як бор барф зад овшид. Ки бу чӣ кеса, бу шамол кадеса. Боқӣ дар панои Аллоҳ бошанд. Видеои маро ба дили чара фаромӯш накунед.